لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. дар ин ҳавои хунукии замистон чӣ ҳол доред мардуми хуби мусалмони рӯи дунё? иншолло ки ҳамагитон хуб ҳастен. мо ки дар шаҳри москва зиндагӣ мекунем, беҳад ҳаво хунук аст. дар мо зимистон чӣ хела инҷа дарав зимистон мешавад, тобистону гармиёш кам аст инҷа. умедворам ки ҳамагитон хонободу тансиҳат ҳастен. дӯстони азиз, дар кадом гӯшаву канори дунё ҳастен, аллоҳи меҳрабон ҳамагита нигаҳбон бошад. тамошобинони азиз, влоги имрӯзамона аз тайёр кардани пирашки сар мекунем. пирашки капусти мекунем. тамошобинони азиз, баъдан тухми ду намуд пирашки мешавад. фаршашон бигем ду намудай, ҳам капусти ҳам тухм мешавад. ман тухма опаз кардам, аз тёрка бировардамша. баъдан вай кардам, дар дуруш камтар укроп реза кардам, андохтам намак хушк карда аралашон кардам. капуст мо набоша майда карда, қати як дона пиёз дар оған бирён мекунем. баъдан ки бирён карда шудем, гирифтем дар ягон коса, дар дуруш як дона помидора аз тёрка мегзаронем. ба маза тарак мешада, фаршмон мазаш дигар хел меша. дар хамири пирашкимон андохтам об, намак, дурош, орд, дигар ягончи. хамира сахт намешунем, камтар мулоимак ва чӣ қадр хушрӯ хамирмон бояд раста. баъдан пирашкиё пушисти фасон мебиёяд. пирашкиёро печонда шудем, ҳамашона тамошобинони азиз. манам хел дар оған мондем, аллакаям хел сирхак шудан, пухтан пирашкиё. дар табақи чӯбӣ мегирем ҳамашона, баъдан сар мекунем тайёр кардани соус барои пирашкиро хӯрдан бигем. барои соус тайёр кардан тамошобинони азиз, дар мударкораи томат, уксус, намак, укроби майда кардагӣ, мурч, оби ҷӯшомадагӣ хунук, ҳама чизе ки барои соус дар корай ҳамаша якҷо мекунем. оби ҷӯшомадагиро рехта хушрӯ карда аралаш мекунем. дӯстони азиз, соуси мо тайёр мешавад. соуси осонай тайёр карданаш, баъдан беҳад хел бигем болаззатай. метавонед шумоям тайёр кунед аз ин соус. дӯстони азиз, пирашки мо тайёр шуд, соусам тайёр шудак. ба мо иштиёи таом, кадоми хурдестай ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа боша хӯрок барои шом тайёр кардастем. хӯроки шоммон бошад борщ мешавад. дӯстони азиз, дар ҷа бошад дӯстони азиз, ман рӯғанам мондам гарм шуд, баъдан якта пиёза бирён кардам. баъди пиёз камтар бирён шуд, сабзи аз тёрка бироварда бирён кардам. сабзимон бирён ки шудак, баъдан лаблабуни сирхам аз тёрка бироварда бирён кардам. манам хел баъдан як дона чеснок аз тёрка гузаронда дарун шуда андохтам. як қошуқ уксус меандозем даруни вайда лаблабунда, барое ки лаблабун рангша гум накна бигем, барои ҳамон уксуса меандозам. дар иҷаш бошад тамошобинони азиз, ма оба рехтам, капуст, гӯшт, картошка, лавлови риз, мурчи кулла андохта мондум ҷӯшидеста буд бигем. аллакай ин маҳсулотам тайёр шуд. жаридмон ҳама свеклаву чизое ки гуфтам ҳамоно дар ин меандозем, ҳамаша хушрӯ аралаш мекунем. дегум камтар майдагӣ кард, баъдан бо ман гирифта дар каструли калонтарак бигем овқата чапа кардум. инамихе хӯроки мо уже бигем тайёр шудеста. ина вақте хӯрокмон ҳама хел ҷӯш омадеста, дар дуруш зелен реза карда мепартем. чӣ намуд зелене ки бошад дурунашда мемонем. аллакай хӯрок тайёр шуд, манам хел косада бардоштам. хӯроки шомаи дӯстони азиз, дар камера светаш хушрӯ наёмаду қад сирхиш маълум нашуд бигем. свети камера гирён буд, барои ҳамон намедонам барои чӣ ки чӣ қад видош хушрӯ наёмад рангаш бигем. дар ҷа бошад тамошобинони азиз, салени капустӣ мекунем ба пудрингӣ. аллакай зимистон шудагия, ман нав салени пудринг кардастам, капусти салени тайёр кардастам. ин салениҳои мо дарав тайёр мешаванд. ҷои гармида бошад агар 2 ҳафтада тайёр мешавад. ман исол банка ягончи маҳкам накардам,
барое ки дига квартира гузаштем кор бигем айдами давудави квартира исусун корубор успед накардам банка маҳкам карданда вақт набуд то ки вақт ёфтум аллакай помидор будрин қимат шудан барои ҳамин маҳкам накардам гуфтам хай мехарем аки чанд қай ки дар кор шуд монакай ки дилмон кашид ай магазин мехарем тайёр ша не ки магазин ранги хонагӣ нест мазаш ягон бор харидем ай магазин бо чӣ хеле маззаи хонагӣ дигар хеле барои ҳамин бо хонагӣ тайёр кардесам қимат хай ҳозир будрин қиматай хай капусти зонай арзонай влога то охиша тамошо кунед дӯстони азиз дастгирия фаромӯш накунед аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо барои суханҳои хуб шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад ҳамаш ба дастгирии шумои тамошобинони азиз дар давоми влог музика мемонам ба шумо тамошои бо фароғат دختری غریبم از شادی بی نصیبم که دوست و یاری غمخوار تنها خداست حبیبم من دختری غریبم از شادی بی نصیبم که دوست و یاری غمخوار تنها خداست حبیبم توانم سرد از قلب و جانم هر لقمه‌ای غریبی تلخ است در دهانم رنجور و ناتوانم سرد از قلب و جانم هر لقمه‌ای غریبی تلخ است در دهانم آشفته و فیگارم هر دم به چشم چارم دیداری آچم را هر لحظه انتظارم سوی تو ای خدایم دستی دعا کشایم از کلفتی غریبی خواهم کنی رهایم سوی تو ای خدایم دستی دعا کشایم از کلفتی غریبی خواهم کنی رهایم من دختری غریبم از شادی بی نصیبم که دوست و یاری غمخوار تنها خداست حبیبم من دختری غریبم از شادی بی نصیبم که دوست و یاری غمخوار تنها خدا